ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали ман, канали Ситора Моҳ. хуш омадед ба канали ман. пеш аз ҳама мехоҳам ки вақте ки тамошо мекунед подписатсияро зер кунед. Дар он ҷо зангола дорад. подписатсия ки шудед, ҳамаамон видеоҳое ки ман мегузорам тамошо карда метавонед. мана имрӯз мо бо бачаҳо оилавӣ ба Аня рафтем. ҳама отихи соли навӣ ёки зимистона. манзараҳои бисёр зебо доштааст инҷо. ҳамин шаҳри мо ба ҳам хел оздоровительный комплекс будааст ки оилавӣ меред, ҳаминҷо даам мегиред. дарунаш бисёр зебо. хел ки медонед ози соли нава ҷашн гирифта истодем. ҳама ҷоми арчаҳо ҳам хел ороду доштааст. ози дарунаш медароем, бо дарунашам нишон медиҳам ки чиҳо дорад. дар даруни лес бар ин ҷой гирифтагӣ шудагӣ. даруни шаҳрон не ки гирду атрофаш лес, хел ҷангал, дарахтош бисёр сабз. занҳое ки дар Саранск ҳастедон, дар ҳамин республикаи Мордовия, ҳамин номеро ватсапи ман занг занедон, шинос мешавем, ҳамкорӣ мекунем. мо ҳозир дар ҳамин Саранск барои паспортгирӣ омадагӣ. ман ин даруни ҳамон баня. дар ин ҷо ҷои либоскашӣ, оина дорад, фен барои мои хушк кардан дорад, баъд бассейни калон дорад ки дар ин ҷо кӯдакҳо бозӣ кардем. дар ин ҷо ҷои хӯрокхӯрӣ мо ҳама чӣ овардагӣ будем. колбасаю сиру питсаю. инҷо ҷои ҳамон дастшӯякаш, баъд инҷа баня, ҷои ками гарм. андараш ози оинагӣ. дарунаш сахт гарм буд. кӯдако ҳама хурсанд. Ассалому алайкум духтарако. Ман мехостам дар вай маълумот битим. Анамин крем барои рӯи доғзадагӣ беҳтаринай. махтум уже истифода бурдум. ҳами якта барои вақте ки ҳомиладор мешӣ рӯ доғ мезана. баъди ҳамуда беҳад фоидааш нағзай меравона. хостум апам вай кардина бинен беҳтарин чизо дора фаберлик. и ҳамаш барои истифода бурдани худам, ҳамин худам дар мехонам истифода мебарам. ё ҳамай ин беҳтарин кремай ки ма бовар кунед уже як ташаббут кардам, дуюмашра заказ кардам барои доғи рӯи мара беҳад удалит кард, беҳад раво. тамошобиноне ки тоза ба канали ман пайваст шудедон, маълумот медиҳам ки ман директор дар компанияи Фаберлик мебошам. ҳозир барои бором рафтам. ман инҷа пунвидачи тамоми маҳсулоти амо Фаберлика пешниҳод кардагӣ мефурӯшанд, чӣ мекунанд, реклама мекунанд. ман заказ мекунам, инҷа фурӯхтори мекунам.
Aqui se disse de fotografia do Vicky. کنی کسی نیستم Vá. Aqui se disse. خیر تماشابینان عزیز، در همینجا با شما خیر و خوش می نماییم. چخیلی میدونید من در کمپانی فبرلی کار میکنم. اگر خواهید منم خیلی محصولات ها داریم برای فروش. زنگ زنید، نویسید در واتساپ زکاس کنید. به تمام شهرهای روسیه، به تمام شهرهای تاجیکستان روان کرده میتوانم. داروهای بهترین دارد، بعدهای بهترین دارد، کسمتیکاهای بهترین دارد. میلش پناه خدا.